ассалому алайкум ҳамватанони азиз, тамошобинини шабакаи иҷтимоии ютуб. Бо шумо ҳастам, Ҳусайн Нуриддинов. Бисёриҳо медонанд, ки пеш аз ин ман ду навор ҷойи кор, объявлени ҷойи кор, эълон ҷойи кор карда будем. хушбахтона мо одамҳое ки ёфтем ба ҷойи кор мақсад равон кардем. боз як эълон, як дӯсти мо, як бригада ки дар шаҳри Екатеринбург кору фаъолият доранд. дӯстони ман онҳоро мақсад хуб мешиносам. боз ҳамонҳо мақсад чиз карданд, ки як эълон кунед ҷойи кор, 10 нафар ба ҷойи кор, мақсад 10 нафар лозим аст. желательно аз Тоҷикистон ҳам бошанд мешаванд. мо касоне ки аз Тоҷикистон ҳастанд метавонанд, ман номраи худамро мегузорам. дилпур аз Тоҷикистон мошин гирифта мебиёяд. агар 5 нафар шуда биёянд хеле хубтар мешавад. ва мо 10 нафар лозим аст. агар касоне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед, патент доред, мақсад прописка доред, документҳоятон мақсад ҳамаш бошад. агар касоне ки аз Тоҷикистон меоянд, ин дӯсти мо документ мекунад, ҷойи хоб, квартира тайёр аст. баъд кор чи аст дӯстони азиз? Кор бояд деволзанӣ аст. ин чӣ мешавад ба русӣ? каменчик бошад. деволзаниро тонад блок ва ғишти пухта ба фикрам. дӯстони азиз, ман номерҳои худамро мегузорам дар зери навор. желательно дар Тоҷикистон ҳам бошад мешавад, барои ки мебиёяд инҷа ва дӯсти мо мегирад ва одамро ҷой встречат мекунад. аз Тоҷикистон махсус мошинҳо ҳастанд, иншоалло гирифта мебиёянд бепул. инҷа мебиёд ва дӯсти мо пулро чиз мекунад. мақсад фирмаи дилпур аст. дӯстони мо зиёда аз 20 нафар кор карда истоданд. ба мо 10 нафар дигар лозим. дӯстони азиз, агар мумкин бошад, дӯстони азиз, ҳамин видеоро подлиса кунед, дар канали мо обуна шавед. канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. фикри шумо моро барад ба қуллаҳо. ассалому алайкум. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо қайд кардем, ин ҷойи кор аст. ба мо усто лозим аст, устои деволзан. як бригада шуда метавонед биёед. дӯстони азиз.